вилояти Суғд яке аз духтури амрози занона ва момодоии варзидаро аз даст дод. Наталия Самеева Умаровна дар синни 69 солагӣ аз олам даргузашт. Ӯ яке аз духтурони фаъол мутахассиси касби худ буд ва барои тавлиди беозори ҳазорон кӯдак саҳм гузошт. ҳамкоронаш мегӯянд то нафаси охирин дар таваллудхона буд ва аз саломатии зани ҳомила ва тифли тавлидшуда мепурсид. аз қатори мо духтури дараҷаи олӣ гуфтан мумкин ки табибе ки садҳо нафар занон беморонро наҷот доданд ва садҳо нафар пизишкони момодоию амрози занонаро тарбия карданд, аз қатори мо рафтанд. Самиева Наталия Умаровна ин шахсе буданд ки бисёр кори худро дӯст медоштанд. тамому бутуни худро барои ҳифзи модару кӯдак дода буданд. Шабу рӯз дар фаъолияти таваллудхона фақат дар хизмати халқ ва фақат дар хизмати модару кӯдак буданд. ҳо занҳои беморро наҷот доданд. имрӯз албатта ин талафот барои мо бисёр ҳам талафоти калон мебошад. Наталия Самеева ба ҷуз аз содиқ ба касби худ будан садҳо шогирдонро тарбия намудааст. онҳо мегӯянд саҳми ин духтур барои ҳифзи саломатии модару кӯдак, рушди соҳаи тандурустӣ назар аст. ӯ борҳо ба шогирдонаш таъкид намудааст ки китоб хонанд. ба ғайр аз китобҳои тахассусӣ, инчунин китобҳои бадеиро ба шогирдон тавсия медодааст. аз дасти устод ман ҳамаи намуди ҷарроҳие ки ҳозир айни замон карда истодаам, ҳамаи ҳамин ҷарроҳиҳоя ман ба устод омезондаганд. хислати бисёр нотакрори ин устоди мо ҳамин буд ки ин шахс умуман барои худ зиндагӣ намекард, фақат баҳри саломатии модар ва кӯдак доим ҳаракат мекарданд ки ҳамин занҳое ки вазнин мебиёд таваллудхона ва дасташ ба кӯдагӣ солимаша гирон равад, ростқавлӣ фақат мегуфтанд ки ҳамин гапи бекора назда, фақат ҳаракат кунитон, китобхонитон, илмомӯзитон. дар шаҳри Хуҷанд нисфи рӯзии санаи 31 январ бинобар даргузашти Наталия Самеева Умаровна митинг ташкил карда шуд. дар он намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳри Хуҷанд фавти бемаҳали мутахассиси варзидаро талафоти бузург арзёбӣ карданд. зеро Наталия Самеева аз мутахассисоне буданд ки барои пешбурди соҳаи тандурустӣ хизмати арзанда кардааст. умри бобаракати Самиева Наталия Умаровна бо маънои томаш ҳарҷи хизмати холисона ба халқу ватан гардида, бо фазилатҳои инсонию касбияшон миёни ҷомеа ба хусус табибон мақому манзалати хосае пайдо намуда буданд. Наталия Умаровна тамоми донишу таҷрибаи худро сарфи соҳаи тандурустӣ, наҷоти ҷони беморон, занону тифлакон ва беҳбуд бахшидани ба ҷони муҳтоҷон карданд. ин табиби номи мутахассиси варзидаи соҳаи тиб солҳо дар вазифаҳои пурмасъул хизмат намуда, обрӯву нуфузи тибби тоҷикро боло бардоштанд. Наталия Умаровна 8 майи соли 1953 дар шаҳраки Консои шаҳри Гулистон дар оилаи хизматчӣ ба дунё омадааст. пас аз хатми мактаби миёна соли 1968 ба коллеҷи тиббии шаҳри Ленинобод дохил шуда, соли 1971 онро бо муваффақият хатм кардааст. аз овони наврасиву ҷавонӣ ба касби интихоб кардааш духтури амрози занона ва момодоя содиқ будааст. Наталия Умаровна барои кулли табибони ҳифзи сиҳатии омма ва аз он ҷумла модарону занон ҳаққи устодӣ дошта дар тарбияи мутахассисони соҳа умри бобаракати хешро масраф кардаанд. он кас солҳои тӯлонӣ дар таваллудхонаи вилоятӣ, таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд фаъолият бурда, дар пешбурди ҷабҳаҳои нигаҳдории тандурустии вилоят корҳои зиёдро чун табиб, ординатор, мудири шӯъба, муовини сартабиб оид ба корҳои табобатӣ анҷом доданд. дар давраи фаъолияти пурсамари меҳнатишон ба ҳазор нафар модарон ва занони бемор кӯмак расонида, онҳоро аз бемориҳои вазнин, аз маъюбшавӣ ва аз марг наҷот доданд.
наталия самеева пас аз хатми коллеҷ бо мақсади идома додани таҳсил ба донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон дохил шуда онро соли 1979 бо ихтисоси кори момудоягӣ хатм намудааст. Фаъолияти кориашро аввал дар пойтахт ва сипас дар шаҳри хуҷанд оғоз кардааст. Вай аз соли 1998 то дами марг дар таваллудхонаи шаҳрии шаҳри хуҷанд кор кардааст. таи солҳои зиёд роҳбарии омӯзиши духтурони соҳаи амрози занонаро ба ӯҳда доштаанд. яке аз мутахассисони варзидаи соҳаи амрози занона ва момогӣ ба ҳисоб рафта сабабгори наҷоти садҳо занҳои ҳомила ва навзодон гардид. наталия умаровна духтури дараҷаи олӣ буд. моҳимаи шогирдонаш тараддуд доштанд то 70-солагии духтурро бо шукӯҳи тоза ҷашн гиранд, аммо умр вафо накард. наталия умаровна самеева субҳи имрӯз санаи 31 январ аз олам гузашт. моҳи майба мо бояд ки ҷашни 70-солагии он касро ҷашн мегирдем. ҳамба мо омодагӣ тайёрӣ дида истода будем, чунки саҳми ин зан, саҳми ин пизишк гуфтан дар тамоми ҷумҳурӣ бисёр ҳам баланд, чунки ин хел мутахассиси баланд ихтисос, ин хел мутахассиси пуртаҷриба ки тамоми саъю кӯшиш малакаи дониши худро ба модарону ба кӯдакони навзод дода буданд, бисёр ҳам хизматҳояшон калон мебошад. наталия умаровна барои хизматҳои шоистааш бо сипосномаву ифтихорномаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳри хуҷанд, раёсати тандурустии вилояти Суғ сазовор дониста шудааст. аз соли 2005 инҷониб сазовори унвони аълочии тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон будааст. аз худ 2 фарзанд ва 6 набира боқӣ гузоштааст. гузориши мафтуна шукур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.